ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 23 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 163 сомонӣ бо 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 12 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. BMW, Deu, Opel, 4 та Opel дар имрӯза видеомон, Chevrolet, Mercedes чандтая, Lexus, Toyota. хулас мошинҳои хуб, мошинҳои арзон бисёрай, нархҳо ҳамагӣ аз 17 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. BMW Пятерка, соли барориш 1996, объеми мотор 2,5 литр мебошад, коробка передач механика. сӯзишвориш газ ва бензин, нархш бошад 50 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати нағз қарор дорад. газаш установка кардагӣ, не ки газ қати гаштагӣ нест. дӯстони азиз, худи мошин дар ҳамин шаҳри Душанбе гаштагиай ва дар ҳолати бениҳоят хуб қарор аст. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар, барои савдо кардан занг зада пурсон шавед. Deu Nexi, соли барориш 1996, коробка передач механика, объеми мотор 1,5 литр, сӯзишвориш бензин, транзитаи мошин, адрес Зарафшон мебошад. Зарафшони шаҳри Душанбеда ҷойгир аст. нархаш бошад ҳамагӣ 17 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. WhatsApp доранд. чун ҳар вақта аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, як чизро хотиррасон мекунем. наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби мошин равон кардагиянд. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба WhatsApp соҳиби мошин муроҷиат кунед, ба шумо видеоҳоро роӣ мекунад, ба ҳазур тамошо мекунед. Opel Astra G Caravan, соли барориш 1999, объеми мотор 1,6 мебошад, сӯзишвориш газ ва бензин, 8 моҳа ҳуҷҷат дорад, балонош 89%, коробка механика. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нархш бошад 42 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. як чизро хотиррасон мекунем ки ин мошин ягона мошини дар ҳамин рӯза навормон мебошад ки аз шаҳри Душанбе нест, яъне дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҷойгир аст. дигар ҳамаи мошинҳои ҳамин рӯза навормон дар шаҳри Душанбе қарор мебошанд. Opel Astra G, соли барориш 2002, объеми мотор 1,6 мебошад, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мотор инжектор 1,6, газ евро 4, ҳамаш 100%, ягон расход надорад. алижда вариантҳоро мебинем. срочна дига арзон намешавад. нархш бошад 62 000 сомонӣ. чӣ хеле ки соҳибаш гуфт дига арзон намешавад, лекин алиш мешавад. метавонед вариантатона пешниҳод кунед. Opel Astra G, соли барориш аллакай 2000, 1,6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин тоза нозада, 4 балони нав, документ 1 сола, 10 рӯз пеш газ задем. нархш бошад 65 000 сомонӣ. марҳамат.
Chevrolet Cruze соли барориш 2009, объеми мотор 1.6, сӯришвориш бензин ва газ, коробка передач автомат. Соҳибаш мегӯяд ки срочна мошин задагӣ надорад, 4 баллон пачка, ҳуҷҷатош лекин тамом шудагӣ аст. Савдо дар назди мошин. Нархош бошад 58 000 сомонӣ. Mercedes W124 Mercedes Valchok яке аз беҳтарин мошинояй 1.8 литр мотор, сӯришвориш бензин ва газ, коробка передач механика, соли барориш 91 сол. соҳибаш мегӯяд ки мошин ҳолати хуб қарор дорад, мотор сечка объёмный, газ евро 4, глушитель спортивния, ҳуҷҷатҳои 1 сола, савдо фақат дар назди мошин. нархош бошад 35 000 сомонӣ. савдо мешавад. чӣ хеле ки гуфтем дар назди мошин. Lexus RX 350 соли барориш 2008, полный привод 7.5 литр мотор, сӯришвориш бензин ва газ, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, шишаҳояш сиёҳ мебошад ва нархаш 145 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. тамошобинони гиромӣ, кадоме ки фарқияти RX-ро надонад, RX 350 и мошине ки объёми мотораш 7.5 литр мебошад. RX 400 и 4 литр, RX 450 аллакай 4.5 литр ва 400-450 аллакай мошинои гибридай. кадоме ки надонад, марҳамат маълумоти иловагия биқавед. ва агар ба шумам хеле ҳар хела маълумотҳои иловагӣ оиди ҳар як модели мошин маххултон бошад, ки мисол ягон факт, ягон маълумотҳои иловагӣ, ягон хел нюансҳои ягон мошин, агар ҳамин чизо ба шумо интересни бошанд, дар комментария нависед, мебинем. агар хоҳишмандо бисёр бошад, кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда оиди мошинҳо каме ҳам бошад, зиёдтар маълумот диҳем оиди ҳар хел намуд камбудиҳошон ё ин ки хубиҳошон, дар бораи ҳар хел намуд кузов, ҳар хел факт, то каме наворҳомон камтаракам бошад, шавқовартар шаванд. агар махлутон бошад, нависен, мебинем. агар бисёр мардум хоҳиш кунанд, албатта ки ҳамин чиза ворид мекунем. Mercedes C-класс, яъне сечка. соли барориш 98 солай, 1.8 литр мотор, сӯришвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки 4 баллон, состояние хуб, газ, бензин, задний камера, телевизор, люк, кондитсионер, ях, электропакет. ҳама чиза дорад. нархи мошин бошад 59 500 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. мошин дар шаҳри Душанбе дар назди тарабхонаи Қанд ҷойгир аст. ҳамаи мошинҳои ҳамирӯза навормон айбе ғарзи якта мошине ки дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ҷойгир аст, дигар ҳамаи мошинҳо дар шаҳри Душанбе қарор ҳастанд. Mercedes E-класс, соли барориш 97, 2 литр мотор, сӯришвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки E-класс элеганс, механик, мотор 2 бензин, газ евро 4, солона ҳуҷҷат дорад, дар ҳолати хуб қарор дорад, беҳуда хитона ғам надеҳед, мега соҳибаш. нархи мошинаш боша 50 000 сомонӣ. ҳам савдо мешавад, ҳам алиш мешавад. метавонем вариантотона пешниҳод кунем. Opel Zafira соли барориш 2008, 1.7 литр мотор, сӯришвориш дизел, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд соҳибаш. 4 электропакет, кондитсионер, печка, баллоно 80 фӯйзан, документ дора. мошина мешини ҳай мекунӣ. нархаш бошад 65 000 сомонӣ. савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз.
Toyota Land Cruiser соли барои 2011, лекин кузовш иваз кардаган, кузови навтар кардаган. 4 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач механика, полный привод, рангаш сафедай. Нархаш бошад 344 000 сомонӣ. Савдо мешавад, алишам мешавад. Боз такрор мекунем, коробка передачаш механикае. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Кадоме ки видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 10 монен. бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайки худамонро мегузорем. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.